ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам барои шумо папленора распродажашон нишон медиҳем. баробари тамошо кардан фикр накунед ки ё папленои распродажи ами витринаи чирки бозора не, ё ҳамаш тоза прамои ай рулон гирифтагӣ санг задагӣ на барои шумо нархи ё 90 сомонӣ. марҳамат занг бизанед на WhatsApp қати кадомида маъқулай барое ки гило камтаран ай ҳар кадомиш 3 дона 4 дона мисол барои шумо мумкин ки бираса. мисол як рулон 8 дора 8 расетка ами яктае ки нозим парфюм фақат 8 расетка шумо гирифтан метавонед. марҳамат бинед гилои хамелеон қатиам сангои хамелеон қати 100% гарантӣ қати дубайский якм сортае. чизе ки шумо айму заказ мекунед иншолло якм сорт мегиред. марҳамат бибинед чизое ки шумо дена дар корай кадом расеткаеш ки дар корай фақат тезтар занг бизанед чизотона заказ кунед барое ки беҳад камай. ин чизое ки дидестен ҳозир ҳамаш папленои дубайский якм сорт санги дизайнер хамелеон 90 сомонӣ. марҳамат ин чизое ки шумо мебинед кадоме ки бигира гарантӣ дора мулоимакай гарантиш 15 сол ҳамин чиз гарантия дора. мисол метавонед ки баъди истифода бурдан метавонед ки бо дигар корудам истифода барен чиба ки беҳад бақватан фирмаш гарантия додагия барои материал барои ҳамин ё шикни надоран даридан надоран пад намезананд беҳад мулоиманд беҳад чизое ки шумо дидестед аҷоиб бутан яъне шози ма пешмеқапем я бор дига барои шумо беҳад мулоиманд беҳад кадоме ки мегира ина спарту на ира поёнгиш на лимон мебояд лимонка меган анаиш ба дараҷаи оли бо зуртар шай чизое ки ҳозир шумо дидестед 100% хаймо айпага насиб боша бозор мебирем чиба ки ҳадисе рӯз бо касалӣ натонистем биромада. ина марҳамат бинед чизе ки шумо да маъқулай ай ҳаминҷа не гили гандумишай метавонед ки сразу чизои маъқултона заказ кунед. неш гили баҳорӣ неш зардакш неш гандум гили гандумай не ки светиш дига хеле масъалаи сангошам 100% гарантия қатия анера негина ҳам меган як вақт негинашон мегуфтам падоби ҳамгоам айёша хай чун медонем ки чӣ хел дубомадагиам бибинем гили компютерам ҳаста иҷада на гили оличашам ҳаста иҷада ина гули олича компютерни ҳамаи гилора шумо метавонед ки дар ҳамаи навор барои худтон вибрат карда бигиред. хотиррасон мекунам ки айё 8таи ҳар расеткаш 8 донаи метавонед ки шумо тезтар заказ кунед ки тамом нашавад. инаиш гили компютер ира гили шона меган чӣ меганам хеле хай ном ёра хутон медонед ман ин чизора сарфам намерам. инаиш гандумӣ не гили гандум не ки материалда гап нест материали зура. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.